дар Украина ҷонибдорони мухолифин дар канори бинои парлумон ҷамъ омада аз вакилон талаб намуданд ки созиши ҳамкорӣ бо Аврупоро тасвиб кунанд ва ба нахуст вазири собиқи зиндонӣ Юлия Тимошенко барои муолиҷа дар хориҷи кишвар иҷоза диҳанд. ду фиристодаи аршади Иттиҳодияи Аврупо ба хотири арзёбии омодагии Киев барои тасвиби созиши калидӣ оид ба ҳамкорӣ бо Иттиҳодияи Аврупо дар иҷлосияи парлумон ширкат доштанд. иҷлосия дар мавриди созиш ба натиҷае нарасид. Иттиҳодияи Аврупо барои пазируфтани ин санад муҳлати нави ниҳоӣ 19 ноябрро муқаррар кард. дар шаҳри Алматои Қазоқистон сокинони нигарон аз буҳрони маводи сӯхт дар навбати харидани ангишсанг аз анборҳои ширкати Роҳи Оҳананд. мансабдорони шаҳр талаб доранд ки аз соли 2014 мардум ба ҷои ангишт фақат гази табииро истифода баранд. вале ширкатҳои тавлидкунандаи ангишт қабл аз дастрасӣ пайдо кардани мардум ба газ интиқоли ангиштро ба бозор коҳиш доданд. бахши назорати марзии вазорати умури хориҷии амрико ба пулиси маҳаллӣ ва хадамоти гумруки Македония ба маблағи тақрибан $500 000 таҷҳизот тақдим кард. мошинҳои патрулӣ, таҷҳизоти ташхис ва камераҳои назоратӣ ба хотири кӯмак ба Македония дар самти ҷилавгирӣ аз убури ғайриқонунии марз ва қочоқ эҳто шудаанд. раиси ҷумҳури Сербия Томислав Николич ба вазири дифои Русия Сергей Шойгу мукофоти давлатӣ ордени парчами Сербӣ дараҷаи аввалро супурд. бо ин ҷоиза нақши Шойгу дар таҳкими дӯстӣ миёни Сербия ва Русия қадр шудааст. дар шаҳри Пешовар воқеъ дар шимолу ғарби Покистон чораҳои амниятӣ дар ҷойҳои баргузории иди мазҳабии шияҳо Ошуро ки рӯзи 10 моҳи Муҳаррам ё 13 ва 14 ноябр таҷлил мешавад тақвият дода шуданд. таври маъмул мусалмонҳои шиа дар ин рӯзҳо дар марги имом Ҳусейн набираи паёмбар Муҳаммад ба мотам менишинанд. баъзан ин гуна ҳамоишҳо мавриди ҳамлаи гурӯҳҳои ифротгарои сунни мазҳабҳо қарор мегиранд. ва дастаи равшани шаҳри Кӯло бори дуввум қаҳрамони футболи Тоҷикистон шуд. номи ин даста баъд аз он сари забонҳо уфтод ки соли 2011 баъд аз бохт аз дастаи Истиқлоли писари раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон мухлисонаш алайҳи доварии аз нигоҳашон ғайримунсифона даст ба тазоҳурот заданд. соли 2012 чанд бозингари равшанро пас аз пирӯзӣ аз болои дастаи писари раиси ҷумҳур ҷарима карданд.